Тибқи таҳлилҳо, дар айни замон беш аз 80 фисади аҳолии курраи замин аз дарди остеохондрози сутунмуҳра азият мебаранд. Таҳқиқоти оморие, ки дар кишварҳои минтақа ва дигар мамолики хориҷ гузаронида шудааст, нишон додаанд, ки танҳо иллати бемории қисмати камари устухони чорбанди сутунмуҳра дар қиёс бо дигар бемориҳо бештар паҳн гардидааст ва ҳудуди 30 фисад аз кулли бемориҳоро дар бар мегирад. Дар чунин вазъият пайдо намудани роҳи дурусту боманфиат ва безарари табобат аз ҳама масъалаи муҳим мебошад. Табобати бемориҳои марбут ба сутунмуҳра ва устухону бофтаҳои бадан бо усули тибби халқӣ, яъне таъсиррасонӣ тавассути панҷаҳои даст, аз роҳҳои муфид ва муассир мебошад. Табибони маркази барқароркунии сутунмуҳра дар шаҳри Ваҳдат маҳз бо истифода аз усулҳои тибби мардумӣ, масҳи мануалӣ ва нуқтавӣ гирифторони бемориҳои сутунмуҳра, остеохондроз, чӯраи сутунмуҳра ва дигар устухону бофтаҳои баданро муолиҷа менамоянд. Шахсоне, ки аз варзиш дуранд, ба корҳои вазнин машғуланд, дар назди компютерҳо бисёр менишинанд, ин гуна шахсҳо ба ин бемориҳо дучор мешаванд. Инчунин истеъмоли ғизоҳои бесифат ҳам шахсро ба бемории сутунмуҳра оварда мерасонад. Дар табобатгоҳи мо ба воситаи масҳи мануалӣ нуқтавӣ, яъне устухондармонӣ, бемориҳои сутунмуҳра, остеохондроз, спондилоартроз, артрози буғумҳо ва дигар бемориҳои вобаста ба банду буғумҳоро муолиҷа менамоем. Табибони ин дармонгоҳ, ки дар ҷодаи устухондармонӣ таҷрибаи ғанӣ доранд, изҳор менамоянд, ки бемориҳои сутунмуҳра инсонҳоро ба нотавониву бефаъолиятӣ ва дар бисёр мавридҳо ҳатто ба маъюбӣ оварда мерасонад, зеро сутунмуҳра такягоҳи инсон аст ва аксар узвҳои дигар аз он ғизо мегиранд. Имрӯз дар ҷомеа чунин саволҳо зиёд аст, ки протрузия чист ва аз куҷо пайдо мешавад. Протрузия ҳангоми бардоштани борҳои зиёд фишор дар муҳраҳо зиёд мешавад, муҳраҳои болоӣ муҳраҳои поёниро зер мекунад, дар протрузия ба амал меояд. Шахсоне, ки ба бемории протрузия гирифторанд, чунин нишонаҳоро дар худ эҳсос мекунанд: ҳангоми хам шудан дардҳои шадид дар чолбанди миён, рагкашии пойҳо ва беқувватшавии пойҳоро дар худ мушоҳида мекунанд. Мутахассисони соҳа мегӯянд, сабабҳои пайдоиши бемориҳои вобаста ба устухону бофтаҳои бадан, хосатан сутунмуҳра, аз зиёд рост истодан, бори вазнин бардоштан, хаму рост шудан, таомҳои шӯру хунук ё пастсифат истеъмол кардан ва ҳаракатҳои нодуруст намудан ба вуҷуд меояд. Бемории остеохондрози сутунмуҳра дар инсонҳое вомехӯрад, ки вақти зиёди худро бо дар як ҳолат нишастан мегузаронанд ва ин бештар ба ронандагони воситаҳои нақлиёт ва ҳамчунин ба истифодабарандагони компютер алоқамандӣ дорад. Дар натиҷаи ин беморӣ қабатҳои тағоякдори байни муҳраҳо осеб дида, инчунин кушодаҳои байнимуҳравӣ танг мегарданд ва тори асаби ҳаромағз, ки аз даруни онҳо мегузарад, мавриди фишор қарор гирифта, пуч мешавад. Шахсоне, ки ба ин бемориҳои чӯраи сутунмуҳра, остеохондроз, спондилоартроз гирифторанд, бояд ба мутахассиси устухондармон сари вақт муроҷиат намояд. Агар сари вақт ба мутахассиси устухондармон муроҷиат накунад, табобат карданашам хеле душвор мешавад. Аломатҳои остеохондрози гарданро дар беморони гирифтори остеохондрози гардан чунин шарҳ медиҳанд: гоҳо гардан ва камар ба дард меояд, гумон мекунед, ки саратон чарх ва дасту поятон сих мезанад. Инчунин ҳолати дигар он аст, ки дар камар дарди сахт ҳис намешавад, вале эҳсоси вазнинӣ дар пушт шуморо ба ташвиш меорад. Карахтшавӣ ва эҳсоси нохуб дар пушт, гардан ва камар ба вуҷуд омада, мушакҳо доимо дар ҳолати карахтӣ қарор мегиранд. Дар таҷрибаи корӣ мо дидем, ки бесифатшавии устухон ба бемории чӯраи сутунмуҳра, остеохондроз, остеопороз, ҳатто ба бемории коксартроз, артрози зонуҳо оварда мерасонад. Дар маркази барқароркунии сутунмуҳраи шаҳри Ваҳдат дар баробари табобати беморон бо усули маҳзи мануалӣ ва нуқтавӣ, инчунин шӯъбаи дармонбахшӣ амал менамояд, ки дар он бо истифода аз усулҳои маҳздармонӣ, банкадармонӣ ва барқдармонӣ барои шифои комил ёфтани беморон ёрии тиббӣ мерасонанд. Дар шӯъбаи дармонбахшӣ мо барои муолиҷаи беморон аз усулҳои маҳздармонӣ, барқдармонӣ ва банкадармонӣ васеъ истифода мебарем. Ин усулҳои табобатӣ барои бартарафсозии хунукиҳо, асабхастагӣ ва фаъол кардани гардиши хун дар бадан манфиати зиёд дорад. Хубии кор ин аст, ки дар дармонгоҳи мазкур бахши гиёҳдармонӣ низ амал менамояд, ки мутахассисони ин бахш дар роҳи муолиҷаи бемориҳои банду буғумҳо ва сутунмуҳра аз анъанаи бостонӣ, яъне усули гиёҳдармонӣ, васеъ истифода менамоянд. Ҳамзамон барои муолиҷагирандагон аз минтақаҳои дурдасти мамлакат шӯъбаи бистаринамоӣ бо тамоми шароитҳои маишӣ фароҳам гардида, табобатгирандагон бо се вақт хӯроки гарми парҳезӣ таъмин мегарданд. Бемороне, ки аз ноҳияҳои дурдаст ба мо муроҷиат мекунанд, мо онҳоро бо ҷойи хоб, бо се вақт хӯроки гарм ва дигар хизматрасониҳо таъмин менамоем. Барои раҳо ёфтан аз бемориҳои сутунмуҳра ва банду буғумҳои бадан ба мо муроҷиат намоед. Табиист, ки пешгирии беморӣ аз табобати он хубтар аст, аммо дар сурати гирифтор шудан ба бемориҳои вобаста ба устухону бофтаҳои бадан, ягона роҳи халосӣ аз он сари вақт ба мутахассиси бо таҷрибаи соҳавӣ муроҷиат намудан аст. Ман, Шарифов Хуршед, бо иллати дарди сутунмуҳра, грижа диск, ба ин беморхона муроҷиат намудам. Тӯли 7 рӯз мешавад, ки дар ин беморхона табобат намуда истодаам. Пеш аз омадан ба ин беморхона дарди сутунмуҳра ба ман хеле азият мекард ва тӯли 7 рӯз мешавад, ки табобат намуда истодаам ва метавон гуфт, ки ман пурра аз ин шифо ёфтам. Бемории сутунмуҳра, чанд беморхонаҳо рафтем, табобат наёфтем. Ҳамин беморхона омада, ба ду курси табобат ман шифо ёфтам. Барои гирифтор нашудани бемориҳои сутунмуҳра бояд ба варзиши сабук пайваста машғул шавем, ғизоҳои солим истеъмол кунем ва тарзи ҳаёти солимро интихоб намоем. Бояд гуфт, ки курси табобати бемории остеохондрози сутунмуҳра аз якчанд давра иборат мебошад. Даври аввал бартараф намудани дард ва ором намудани мушакҳо, сипас бартараф кардани оқибатҳои осеби торҳои асаб, барқарор намудани ҳаракати сегментҳои осебдидаи сутунмуҳра, ташаккул додани камарбанди мушакӣ ва каҷиҳои физиологии сутунмуҳра мебошад. Барои эмин мондан аз ҳама гуна бемориҳо тарзи ҳаёти солимро барои худ интихоб намоед, зеро саломатӣ ганҷи бебаҳост.